ҳавлии фурӯшӣ дар Гипразем на он қадар дур аз роҳи калон 3 сотиқ замин, 6 дар хона, як подвали калон қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва аз ҳама муҳим ҳуҷҷатҳояш 100% ҳавлии нав аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар тарафи Гипразем ҷойгир мебошад, маҳаллаи Обчакорон. Аз ин тараф бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем, инҷо заправкаи Тоҷирон, аз ин тараф Навбаҳор ва аз ин тараф роҳи нав роҳ ба сӯи поёни политехникум. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин кӯча медароем, рост мерем, ба тарафи дасти рост мегардем. Аз ин тараф мо омадем ва марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. Чӣ хеле ки дар аввалин навор гуфтем, 3 сотиқ замин дорад, замини 4 кунҷа ва дар умум 6 дар хона дорад. Инчунин як подвали калон дорад, 12 ба 7 мебошад. Омада аз пешӣ мебинед. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир оли ягон кас зиндагӣ кардаги нест. ҳавлии нав гӯем, хато намекунем. аз хафои ин дар ошхонаи хона мебошад. Омада аз пешӣ мебинед ва дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом. ҳуҷҷатҳои хона 100% қоидавӣ. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизош меистад, баъзе чизоша мебаранд. аз рӯи ҳуҷҷат бошад, хона дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Обчакоронда ҷойгир аст. мебурем ба дуюм ошшона. ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ва чорум ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 2,599,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. инчунин хотиррасон мекунем, хона алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. вариантотона метавонед пешниҳод кунед. хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.